Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи панҷшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Калхозобод, Ҷалолиддини Балхӣ, панҷшанбе бозор. Наворо сар кардем аз гови гӯсаладори савдошудагӣ, гови Карпат, қати буқачаш. Савдо шуд бародаро. 24000 сомонӣ. 24000 сомонӣ ҳозир савдо шуд. Говам гови ёшай. Дуюм зоишай гов бародаро. Саҳару бега 2.5 литр шир дорам мега. 2.5 литр саҳару бега. Дай буқачаша. 24000 сомонӣ барака шид бародаро. Навора то охир тамошо карда яктаи лайк амонед, фикротона ҳатман дар комментариҳо бинависем бародаро. Аз канали мо дур наравен, ҳамаи намуди молора навор мекунем. Бародаро ина яктаи дига гови Карпати Бақват, қати гӯсалаш. Хоб саҳару бега 20 литр шир дорам мега. Саҳару бега гов Бақват бас. Гов неки ёшай. Хоб нарх навош 35000 сомонӣ муомила дора. 27000 сомонӣ бозор кардаиста мега. Мана чочор. Став. Гӯсалаш буқача. Гӯсалаш буқача. Хоб 24 литр шир мо ҷӯшидагӣ мега. 20 тада гарантӣ дода метавонем мега. 27000 сомонӣ бозор нарх кардаиста бародаро. Ҳозирашда додагӣ нест. Нечинчи тоша? Екинчи ма. Мана гов ёшай бародаро маълум ай нашо. Як шох шикастаги ба дуюмш намайдак. Моли ёш. Ана яктаи дига гови гӯсаладдор бародаро 18500 сомонӣ. Гӯсалаш мода саҳару бега 6-7 литр шир дора мега. Саҳару бега 6-7 литр шир. 18000 сомонӣ. Бозор бошад 15-15,500 сомонӣ бозор кардаиста. 15-15,500 сомонӣ. Гов аку сини солшам рафтаги мумкин 4-муш боша, мумкин 3-муш боша. Ай дандонош маълум меша бародаро. Шохуша дидестем. Ҷам якта гови Бақват будасту харобтар некоям мегирем ҳозир. Ана бародаро гови Карпати калони зурай неки харобтар бародаро. Гӯсалаш буқача будааст. Хоб нарх навош 26000 сомонӣ. Саҳара бегам фел 6 литрда ҷавоб мега. 6 литрда гарантиш қати ҷавоб метамега. Ширишта 26000 сомонӣ муомила дорам. Бозор қанча қилdi aka? Bozor 22 ta qilyapti. Bozor бошад 21 то 22000 сомонира нарх кардаиста. Ҳозирашда додагӣ нест. 21-22 бозор кардаиста бародаро. бародаро ҷои ғуноҷина омадагем. ғуноҷини Бақвати фарби як қисир 15000 сомонӣ нархиш муомила дорам. ғуноҷини фарбича. Бозор чанд кад ака? Ай 12000 то 13000 сомонира бозор кардаиста бародаро. ғуноҷина ғуноҷинҷонай. Ана ғуноҷин савдо шудеста. шаст харидагӣ мега бародаро. 200 сум болои якас фурсидеста. 6400 харидааст. 200 сум болои якас фурсидеста. Уи додагӣ нест бародаро. 200 сум болои надодеста. бародаро ина пеши буқача омадагем. Чанд кас пурсида будем буқачаи майда бигем. Буқачаи майда
7,500 нархш муомила дора. 6500 сомонӣ бозор кардаистай бародаро. 6500. ҳозирашда додагӣ нест. Чанд шуд акаи? Анаи гов 11 гирифтааст бародаро. 11000 сомонӣ. Чочош калон. Хоб анаи гова боша бародаро гусалаш мурдагӣ будааст. 10700 якум даст 11 дуюм даст савдо шудагӣ бе гусала, лекин ҷӯшида ширша хӯрда мешавад, гусалаш мурдааст бародаро. Гусалаш мурдааст. 11000 сомонӣ дуюм даст савдо шуд бародаро. Ана якта буқачаи карпача 11000 сомонӣ муомила дора. Бозор бошад. Хоб ай 10000 то 10500 кардаистай мега. Буқачаи карпат ай 10 то 10 бозор кардаистай. Ина буқои средни бисёр кас мепурса. Хоб ҳар душ якҷоя нархш 21000 сомонӣ 19000 сомонӣ харидорӣ кардаистай бародаро. ҳозирашда додагӣ нест. 19000 ҳар душа якҷоя. наи така савдо шудагиаю нарша нафаҳмидем. 55 килобаркаша 5000 нестаю 55 мумкин килобаркаш боша. наи ҷам ду буқаи карпатай бародаро. хои миён дароз хушрӯ ҳар душам барои бастан варианти зур будааст. 16000 муомила дора. ай қафошам бинед. ҳаҳмай миёншон дароз корпусо рост почоқ ғавз созай бародаро. бародар хушрӯ базе. ку гап да нақшай. Чанд кадака бозор? Не гиша, калонша. 15 сатсымша мега бузар. Ай 15 сатсымша бузар ми харид. Иша чанд кад ба? 13 иша кадагия бародаро ва иша ай 15 сатсымша бузар гуфтай надодаст. ҳозирашта бародаро. Ваиш аишта зур будай. Мана савдо шудестай наи буқача. 8000 харидор кадестай. Соҳибиш мета мега. Не 1000 соҳибиш мега бародаро. 8000 харидори ҷазман ҳаст надудестай 8000 да. ана буқача бародаро. Бу ёш қанча бuna? 1 яшар bormi? 1 солаву 3 моҳ будааст. 13000 сомон нархш бародаро. 11000 бозор кардаистай додагӣ нест. 11000 1 солаву 3 моҳ будааст. бозори чикар? Намш койди? 376 кило дронда не буқаи калони сия. 376 кило. Анаи шумо. Чанд шид? 47 294 47 сомонӣ на марҳамат килобаркаш 294 кило.